Ассалому алейкум ба ҳама, иншоалло ҳаматон суд ҳастен, хуб ҳастен. Бисёри бад нашуд аэропорти Жуковский президент, проверка сахти бадай, рейсош отмена шидестанд. Мақсад бисёр проблемоша гуфтен. Имрӯз омадем аэропорт Жуковский. Мақсад чизе ки ба чашми худмон дидем, мехоҳем ҳамонро гап занем. Ҳақиқата бачаҳое ки документ надорен, имино регистратсия, касое ки регистратсия надорен, вақти ҳамон таможина гузаштан шуморо регистратсиятон нигоҳ мекунанд. Як совети ю қадар хуб нест айне ки метавона ки шуморо ҳамин момент буранд, регистратсияи фалшивӣ кунен, мақсад барои ҳамиҷа гузаштан, таможина гузаштан. Касое ки надорен, як касое ки дорен, шуморо ягон кас кор надорен, ягон кас нашуд шумо ягон чӣ намега. Чӣ хеле ки меомадем мерафтем, хел мерен. Баъд ҳам касое ки документ надорен, мақсад сум гирифтестанд. Мақсад касое ки документош метавонад қариб таги 10,000 гирифтеста, ай 5 то 10,000 гирифтестанд да гузаштан. ҳаракат кунен, регистрация фалшивӣ ҳам гӯша кунен, не ки дига ягон проблем надора. Ҳамаш как надо чӣ хеле бад ҳамон хел рейсо рафтестанд, ҳамаш бе проблем бачаҳой. Гапу вайда бовар накунен. Ҳама ҳар чӣ гуфтестанд нашуд аэропорти иш, нашуд уш, бовар накунен. Аэропорт 100% кор кардестанд, ягон рейсши отмена шудагӣ нестанд. Мешавад ки ягон изменение мешаванд, соатча алиш мекунанд ки дига вақт мемонанд, не ки отмена шудагӣ нестанд, рейс номеравад. Хоб, Аллоҳ нигаҳбони ҳамат, эҳтиёт кунед.